Ассаламу алейкум, дӯстони азиз. Мана аз шаҳри Кунибодон дар шаҳри Санкт-Петербург мана бо шогирди нивера шогирдам Наимҷон вофодем. Ин кас шогирди Баҳодурҷон наварбодари шаҳри Кунибодон мана дар инҷо ҳузур дорад. Мана хеле ки тӯю маъракаи маросимҳо агар кардани бошед дар хизмат Наимҷон наварбадор мешавад. Чунки дар дасти инҳо санъаткорои бисёр ҳаст, дар дасти инҳо кармайчиҳо, яке доиранавозони нағз аст, мана наварбадорон, ҳофизои хелмахел, барое ки агар чӣ хеле ки дар хизмати тӯю маросимҳо агар лозим бошанд ба Наимҷон муроҷиат кунедон. Ин кас дар хизмати шумоём. Азиз Наимҷон ҳамеша саломат бошед. Мана дар ин тӯи маъракаҳо якчанд бор ман Наимҷонро аз шаҳри Москва омада дар Санкт-Петербург дар чанд тӯйҳо дидам. Наварбадор Наимҷон бо яке гурӯҳҳои санъаткор хелмахел карнайчиҳо хизмат карда истодем. Мо аз Наимҷон миннатдор. Устозон Баҳодурҷон ба салом гуфта монед. Аз номои мо ҳазоро ташаккур барои ҳамватанон. Саломат шед Наимҷон.